салому дуруд. Ассалому алейкум ба ҳар як шумо бародарону хоҳарони муҳоҷир, шахсоне ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва қонунгузориҳои муҳоҷират ба шумо писанд аст, шумо ӯро пайгирӣ мекунед. Пас шабакаи мо барои шумо. ҳатман дар шабакаи мо YouTube муҳоҷир ва қонун обуна шавед, наворҳои моро гирифта паҳн кунед, ки то ки дигароям аз ҳамин чиз бохабар бошанд. шабакаи мо дар Telegram бо ном Қонун РФ. силкаи каналро дар комментария мегузорам. ҳатман метавонед ки дар онҷо обуна шавед. Дар онҷо беш аз 2500 нафар байни худ саволу ҷавоб мекунанд. ягон кас ба мушкилӣ дучор шуд, ягон кас ягон кораша ҳал кард, ҳамаша байни якдигар гуфта мегузаранд ки ба якдигар ёрдам кунанд. яъне ки иттифоқ бошем ҳама вақт хуб аст. аҳл будан ин моро чанд қадар ба якдигар ёрдам кардани моро осон мекунад. барои ҳамин ҳатман дар омада ба Telegram обуна шавед. пас ба шумо хабари хушро мерасонам ки ман ватсаби худро кушодам. рақамҳои ватсап розӣ гуфта мегузарам ва дар комментарияи навор мегузорам. дар он ҷо шумо фақат метавонед ки нависед ё галасаҳои равон кунед. ба шумо ман кор мекунам. мақсад ҳар як одам проблема дорад ки дар группҳо гуфта наметавонад, дар комментарияҳо гуфта наметавонад, ягон уголовни дело, ягон қонунгузориҳоро вайрон ки депоштаги запретаги дигар. ба ҳамин масъалаҳо ёрдам мекунам. Не ки пулакӣ. консултатсияи мо пулакӣ аст. дар WhatsApp шахсан ба шумо чӣ проблематон бошад ва ман нақл мекунед ва ман ба шумо ёрдам кардан ба ҳаракат мекунам. барое ки он чизе ки ройгон аст ҳамаш дар YouTube. Он чизе ки ройгон нест дар WhatsApp метавонед ки нависед, ман ба шумо ёрдам мекунам. Не ки консултатсияи мо пулакӣ аст. як бор дига гуфта мегузарам. барое ки ман ҳам зиндагӣ дорам, 24 соат ба шумо вақт ҷудо карда наметавонам. имрӯза наворро нагузарода то ахир тамошо кунед. дар байни навор, дар охири навор, дар сари навор барои худ маълумоти даркориро ҳатман пайдо мекунед. рақами ватсапи мо 8901 635 4904 8901 635 4904. фақат SMS галасавой карда ё SMS равон карда метавонед ки консултатсияро аз ман гиред. Не ки занг назанед, занг задан бефоида, ба зангҳои телефонӣ ҷавоб намедиҳам. навори мо дар бораи реестр контролируемых лиц, дар бораи укази президент 1126, дар бораи депортатсия, запрет ва дигару чизҳо ки ба муҳоҷират лозим аст ва зарур аст. якум сар мекунем дар бораи реестр ва чӣ хел худро аз он ҷо хориҷ кунем. чӣ хеле ки мо шумо медонем укази 1126 то 10 сентябри 2025 дароз карда шуд ки ба мо шумо муҳлат имконият медиҳад ки ҳуҷҷатҳои худро набаромада аз Россия қонунӣ гардонем. чӣ бояд кард? вақте ки шумо ба реестр меғалтеду ҳуҷҷатотон нодуруст аст, шумо метавонед ки мо мегирем Москва, Московский область, Сахарова, ПМС Сахарова ба указ Коркарос. ман шахсан дар он ҷо будам, ба чашми худ дидам ва ҳамон чизро ба шумо оз нақл мекунам ки чӣ кор бояд кард. масалан 6 сол шуд, 7 сол шуд, 10 сол шуд шумо аз ҳудуди Россия баромадагӣ нестед, регистратсиям карагӣ нестед, ягон бор ягон нарушенӣ надоред, депортатсия, запрет, видарен, ин хел чизо надоред. не ки аз алатҳои корона қарздор ҳастед ё аз банк қарздор ҳастед. ин қарзо ҳисоб намехӯрад. бемалол рафта метавонед ки ҳуҷҷат кунед. агар шумо аз давлат қарздор бошед, ягон штрафро пардохт кардагӣ не, ягон налогро пардохт кардагӣ не, ҳамин хел чизо бошад, намешад. бояд ки ҳамаша пардохт кунед. не ки қарзи имина ҳамин залатҳои корона барои мо ва шумо популярни аст, ягон хел дахл надорад. бемалол рафта ҳуҷҷатҳое метавонед ки қонунӣ кунед. чӣ хел кунем? вақте ки шумо паспорти шиносномаи тоҷикӣ мигратсиони картаи оригиналатон бошад, ё ки мигратсиони картаи дубликат гирифта аз МВД муроҷиат карда ба места регистратсияи соҳиби хона гуҷоба регистратсия кардан мехоҳед, меред ФМС Сахарова. вақте ки шумо ФМС Сахарова меред, шумо бояд ки ягон адресро гӯед ки дар он ҷо указат кунад. ва мегӯяд духтарак мепурсад ки какой адрес указат, где вы будете проживать, где будет регистрироваться, ягон адреса мегӯед. ва фарқ надорад шумо дар ҳамон адрес регистратсия мекунед, дар дигар адрес мекунед, не ки дар ҳамон вақт шумо бояд ки ягон адреси Россияро гӯед. ба калатон мегиред, ягон адреси хонаи мегӯед. фақат квартира, общежитҳо намешад.
Баъд мегӯяд ки какой цели вы прибыли сюда. По указу 1126 хочу легализоваться. дар он ҷо справка пур мекунад ки ҳамин шаҳрванди тоҷикистон омад, мехоҳад ки ҳуҷҷатошро хон мекунад. вақте ки вай справка мекунад, меред протокола ҳамон худи МВД дар Дурин Сахарова ҳаст, МВД шумо мефирсонад, меред ҳамунҷа шумояш тараф мекунад. Москва 7500, област ба фикрам 10000, 7500 то 10000. протоколое мегирид, экзамена меспорид, знание русского языка, духтур пухтур ҳамаша мегузариду, рост қатъи соҳиби хона МВД меред. МВД ҳам наравидам, документҳоя скан мекунед. Чӣ документҳоя? Паспорт, мигратсиони карта, протокол, справкае ки дар Сахарова доданд, паспорти соҳиби хона, пропискаи соҳиби хона ва ҳуҷҷатҳои хона, ҳуҷҷатҳои хонаи соҳиби хонаро гирифта, скан карда бо светной скан, ҳамаш шурӯъ биёд. ба МВД через госслуга равон мекунед. Унҷа мебурад ки уведомление о прибытии иностранного гражданина. Мегиред, равон мекунед. баъде ки равон кардед, рост МВД меред. МВД ба место регистрации соҳиби хона. Поставьте, пожалуйста, галочку, мы вот подали документы в электронном виде. Вай ҳамтон мегирад, галочка мемонад. вақте ки вай галочка монд, уже регистрация шумо 100% дар база ҳаст. метавонед ки рафта патента получат кунед. Не ки муҳлати регистратсияро бояд 15 рӯз монед. агар шумо 1 моҳ мондед, 2 моҳ, 3 моҳ мондед, қабул намекунад, отказ мебиёд. барои ҳамин аз ҳамин рӯзи рафтагитон 15 рӯз ҳисоб мекунеду, 2 ҳафтина регистратсияро карда рафта патентро получат мекунед. патента метавонед ки баъди 1 моҳ рафта гиред, баъди 1,5 моҳ рафта гиред, ягон кор намекунад. ҳамун рӯзе ки регистратсия кардед, дар база даромад, рафта регистратсия мегиред, патента мегиред. не ки регистратсия через посредникҳо ҳаракат кунед, накунед ки бисёриш дар база намебурад, бе регистратсия патент наметиҳанд, рафта 1 рӯз 2 рӯз вақтонро гум мекунед, ҳафта регистратсия дар база нест, шуморо обратно мегардонам, мегӯям ки мо туба наметиҳем мақсад патент, регистратсияат базаба нест. барои ҳамин кор нашудан, ягон соҳиби хона ёед, 15 рӯза шумо регистратсия кунад, 2 ҳафта то ҳам патента гирифтана. вақте ки шумо патента гирифтед, хоҳед агар 10 моҳа меспоред пули патента, нахоҳед агар 1 моҳа, 2 моҳа, 3 моҳа. қонуниш ҳамин хел ки 1 моҳ спорид, 1 моҳ дароз мекунӣ, 2 моҳ спориди, 2 моҳ дароз мекунӣ муҳлати регистратсия. дар ҳамин ҳолат аз база регистратсия гум намешавад, ту метавонӣ ки гарди 100% ки регистратсия дар база. вақте ки посредникҳо аз ту пул мегирану 1 моҳа, чекати 3 моҳа регистратсия продлит мекунанд, ай баъди 1 моҳ аз база мепарад. барои ҳамин то патента гирифтан 15 рӯз, рамка указа 1126, баъд уже по чеку патента бо ҳамин хел электронном виде. чека меспоред, ҳамаша складовать карда равон мекунед ба МВД, регистратсияи шумо ба муҳлати ҳамун чеки споридагитон дароз карда медиҳад дар асоси қонун. баъди гирифтани патент 2 моҳ вақт доред ки штоби шумо трудовой договор карда, трудовой договорро бурда пешниҳод кунед. масъалаи запрет. дар кадом ҳолат мо запрет мешавем? дар ҳолате ки мо патент дорем, регистратсия дорем, ягон ҳуҷҷатҳомо не в порядке не, ҳама ҳуҷҷатҳомо порядки 100%. яке моҳе запрет мондан. барои чӣ? барои он ки ҳаст федеральный закон 114, ҳаст статьяи 26 қисми 2, статья 26 часть 2, федеральный закон 114 о порядке въезда и въезда Российской Федерации. дар ҳамин асоси ҳамин статьяи ҳамин қонун метавонанд ки даромади шумо манъ кунанд ба Россия ба муҳлати 3 сол. агар шумо дар давоми 1 сол 2 штраф кардан, 2 бор шумо ба ҷавобгирии маъмурӣ кашидан, административни нарушение мегӯяд, ё пеши худ будед, ё мошин мерондед, ё дар автобус, дар маршрутка, дар метро, протокол карда штраф кардан, штрафро шумо споридед, фарқ надорад. вай пардохт кардед накардед, метавонанд ки даромади шумо ба Россия манъ кунанд. ҳатто ки шумо вид на жительство ҳам дошта бошед. вид на жительство ин ҳоли гражданство нест. вақте ки шумо ВНЖ доред, РВП доред, шумо то ҳол шаҳрванди тоҷикистон ҳастед. вақте ки шумо шаҳрванди Россияро қабул мекунед, рафта қасамёд мекунед, присяга метиҳеду, паспортро мегиред, дар он вақт шумо уже шаҳрванди Россия мешед. то ҳоле ки шумо ВНЖ доред, ба статьяи 26 қисми 2 ВНЖи шуморо метавонанд ки аннулировать кунанд. яъне ки дар қонун прямой ҳамин чиз нест ки мегиранд ВНЖи шумо аннулировать мекунанд. ҳамин хел чиз ҳаст ки аввал запрет мемонанд дар асоси статьяи 26 қисми 2 федеральный закон 114, баъд гирифта дар асоси ҳамин запрет ВНЖи шумо бекор мекунанд. ва як чизи дигар, вақте ки реестрба шумо дохил мекунанд, реестрба ҳуҷҷатҳои шумо қонунӣ кардед, не ки номатон дар реестр баромадагӣ нест,
ё шумо ҳуҷҷат кардан намехоҳед. дар банковскӣ картатонро маҳкам кардагӣ. дар банковскӣ картатон то 30,000, 60,000, 200,000, 100,000 пулатон ҳаст. шумо ҳақ доред ки дар ҳамон реестр ҳам бошед. 30,000 рубл паспортатон ки рафта аз отделенияи банк, Сбербанк бошад, ВТБ банк бошад, дигар банк бошад, синимат кунед. агар Тинькофф бошад, Тинькофф шумо ба занг мезанед, ҳамон горячая линияша, мефаҳмонед ки я нахожусь в реестр контролируемых лиц. У меня нет документов. Я хочу снять 30 000 рублей. Ман ҳозир моҳ нав шуд. Ҳар моҳ шумо 30,000 рубл гирифтан ба ҳақ доред рафта. Аз картатон мувофиқи қонун. Сбербанк фақат мерид аз сотрудники Сбербанк мегиред, паспортатон ки ҳамон кассаш снимат мекунед. Тинькофф бошад, агар Тинькофф бо тариқи онлайн. Тинькофф мегӯяд ки рав банкомат ба 30,000 снимат кун, метавонӣ 30,000 снимат карда. Яъне ки то 30,000 як моҳа бароварда гирифта барои зиндагӣ пеш бурдан, аз гуруснагӣ намурдан метавонед ки истифода баред. ин чиз дар қонун омадагӣ аст. ҳатто агар шумо документ накунедам, вақте ки шумо ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ мекунед, садфоиза мешад, шумо метавонед ки ба МВД ҷои шуморо регистратсия кард, қати ҳамун соҳиби хона рафта як заявление нависед ки ман вот легализовался по указу 1126, получил там какой-то статус, патент, манин, регистрация, манин чизо. Прошу вас снять меня с реестра контролируемых лиц. Ваш шувайро шуморо дар давоми 2 ҳафта аз реестр хориҷ мекунад. одамое ки по ошибке дар омадагӣ реестр ба айнан ҳамин хел меред ба места регистратсиятон, ҳама документҳои пешниҳод мекунед, заявление менависед, дар давоми 2 ҳафта 15 рӯз аз шуморо аз реестр хориҷ мекунад. масъалаи даромада намондан аз тарафи ФСБи рус, масъалаи госуслуга, масъалаи QR-код. ин QR-коде ки мешад, ин чиз бисёр хубӣ ҳам дорад. хубӣ дар чӣ? хубӣ дар он дорад ки вақте ки шумо дар Тоҷикистон ҳастеду омадани Россия ҳастед, билет намехаред, ягон чиз намехаред, 3 рӯз пеш равон мекунед госуслуга ки данниҳои худатона. дар ин ҷо ФСБ тафтиш мекунад ва ба шумо ҷавоб медиҳад, шумо омада метавонед ё не. вақте ки шумо омада метавонед, ба шумо QR-код равон мекунанд. омада наметавонед, мегӯяд ки не, QR-код равон намекунанд, наметавонед омада. шаб як навор тамошо кардам, як одам билетфурӯш будааст, юрист будааст, ман намедонам, дар Телеграм, дар группаи ман як кас партофт, гӯш кардам, мегӯяд ки ҳамин 10-20 тарафта мебинеду туи Россия дар омада намемонад. бовар кунед, тарафҳои шумо ягон дахл надорад ба коргарои ФСБ ва ё ба тарафҳои шумо кор надоранд ва ё корашон дигар. ва ё дигар чизо ки тафтиш мекунанд, психология меомӯзанд, телефони шумо меомӯзанд, ҳамин чизо ки ва ё. баъд тарафҳои административни ҳамаш ҳамин тарафҳои общиш тараф мекунанд шумо дар база 2 сол месад. баъди 2 сол вай чиз аз база нобуд мешад, нест мешад. фақат вақте ки шумо дар ВНЖ ё паспорт меспоред, дар ҳамон вақт тарафҳо мебурод оплачениҳошамон ки нарушение кардагӣ, дар ҳамон дар вақти патенту матент гирифтан ин тарафҳои вообще он гас нигоҳ намекунад. 2 сол аз байн гузашт, тамом. срок давности истёк. ҳаст статья 31 қисми 1 дар ҳамон ҷо гуфтафтагӣ аст ки штраф административное правонарушение в течение 2 года аннулируется по истечении срок давности. барои ҳамин штрафҳо ба чӣ накунед, аҳамият надиҳед ки 10 сол буфудан меистад, ман рафта наметавонам Россия. давоми 1 сол бо 2 штраф кардед, метавонанд ки запрет кунанд мувофиқи статьяи 26 қисми 2. агар 2 сол 3 сол аз байн гузашт, ваш тарафҳо уже срокаш гузашт, муҳлаташ. бо дар бораи чӣ гӯм? навор бисёр дароз шуд, қариб 15 минут мешад. гапҳои дигарро дар наворҳои оянда бо гуфта мегузарем. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. ҳуҷҷатҳои рафта қонунӣ кунед. дар ютуб акун чӣ хеле ки чизе ки менависед навистан гиред, ҳаволатонро ба Аллоҳ партофтам. ҳар касе ки дашном медиҳад, ҳар касе ки қабеҳ гапҳо гап мезанад, худованд ҳидоят кунаду худованд худаш дар он дунё, ин дунё дунёи охират дорад, ин дунё гузаро аст, вай дунё ҳатман ҷазоашро медиҳад. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. дигар ман комментарии ютуба намехонам, бекор навистан бефоида. ё WhatsApp марҳамат. ҳозир номери WhatsApp-ам дар комментария мегузорам. 901 635 4904. метавонед ки ба консултатсияи пулакӣ записатсия карда консултатсияи пулакӣ гиред. нахоҳед Telegram доред, байни мардум бепул маълумоти даркорӣ барои худ гиред. инашам нахоҳед, агар марҳамат дар YouTube маълумотҳои ройгон то қадри имкон барои шумо ман пешниҳод мекунам.